ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони канали Корвон-Тиҷи. Айни ҳол қарор дорем дар бозори Корвон, тарафи Корвон-Сити, Абтоби Рияд, дар дуконҳое ки аз тарафи соҳибкорон паплинҳои нав ба нав ба фурӯш гузошта мешавад. Хостам як навореро ба навор гирифта пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментария нависед. ман бошам комментарияҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон видеоро ба дигарон низ поделитсия кунед, то дигарон аз ин паплинҳои рангу баранг огоҳ шаванд. дӯстон, паплинҳое ки шумо дар навор дида истодаед, ҳамаи ин паплинҳои новинка буда, сифатҳояшон доинг мебошанд ки айни ҳол аз тарафи соҳибкорон бо ҳар гуна ороишҳои сангчаҳо ба фурӯш гузошта шудааст. дӯстон, ба шумо хотиррасон карда гуфтаниям ки паплинҳое ки дар болои гулҳояшон бо ороишҳои сангчаҳо дизайнерӣ карда шудаанд, нархашон гаронтар мебошад, чунки дар вақти пур кардани сангчаҳо дар болои гулҳои ин паплинҳо касоне ки ба ин кор машғул ҳастанд, вақташонро зиёд сарф мекунанд. барои ҳамин ҳам нархи ин паплинҳо нисбати дигар паплинҳое ки бо ороишҳои сангчаҳои оддӣ пур карда шудаанд, гаронтар мебошад. дӯстон, дар навори имрӯза ман тавонистам як чанд намуд паплинҳое ки нав омада шуда ба фурӯш гузошта шудаанд ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. биёед акнун якҷоя наворро тамошо мекунем. ана ин паплинҳое ки шумо дар навор дида истодаед, паплинҳои новинка буда, айни ҳол аз тарафи соҳибкорон дар болои гулҳояшон бо сангчаҳо ороиш дода шуда ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи як либоси ин паплин 170 сомон мебошад. ин нархи донааш мебошад. ана инаш ҳам бошад, паплини нав буда, бо сангчаҳо дар болои гулҳояшон дизайнерӣ карда шудааст. аз инаш ҳам бошад, дар болои гулҳояшон бо сангчаҳо дизайнерӣ карда шуда дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. инаш ҳам бошад, дар болои гулҳояшон дизайнерӣ карда шуда бо ду ранг ҷудо карда шудааст. иго нархошон 185 сомон ай либосшон донада иглои навод. се расветка будаи 4 расветка будаи. педара гил шанголи хушру будай, заминшам хушру будай, материалшам ғафс будай неки. ина подписчикони муҳтарам тамошо кунед. игло нав омадагия, инами як ду рӯз нашида омаданша, нав ҳамин рӯз санг задагӣ кашол кардагиам. ҳамин бор вообще-то бори навай, ҳама гулои фасон. ин иглшам тамошо кунед, иглам гули навай. ин гули навай. неки материалшон зура ва доингоан, сифатошон хубани бора. сифатҳои беҳтаринани бора. ин аишам 4 расветка будай. ин замин зардаш бо аҷоиботи бад фасон омадагӣ будай неки. ин ай 3 расветкаш омадагӣ будай. сифатшон доингани бора. дизайнерӣ шудагиай, дар болои гулошон сангча задагиайда, мисол дизайнериш маънош ҳамин. خیلی گلوی سفیدش بود یا 10-12 روز پیشتر آمدگی بود
Lekin ne gülü bisyormuş ne olmadı gel. Hemen gülü dizayneri kadar gel. Hammash dizayneri kadar gülü. Çi gülü kişi mi beni hemen gülü ne var? Ne iş çor asit kapda. Çor asit kap. Zaminsiyo doştay, fiyaleti berang doştay, bardovi doştay, bar zaminish baloti svet megan, sveti nosi. Ne gelish bu seta rasvetka bida ijada. Seta rasvetka doştay. İglan gili navay. İni nakşam nakşi navay. İn nakşa aslan xemunanı. Anam xe. Ayran seta rasvetka doştay. Sangoy ish dojdik zadagiya ivo dar furush 110 сомон дар донаш дар фурӯш монда шудагӣ буда. Материалошон дуингай, сифатошон хубай. Байҷа хеле авдоманиё ҳастан. Пештарак ма дар навор нишон додагӣ будем шуморо. Ина бо як бор дига нишон метинтон. Пештарак дар навор гирифтагимон иво дизайнерӣ кардагӣ будам. Ҳозир бошад сангош дождик задагай, сангош сваровски оригинал. Нархи як либос 110 сомон. Ин шангали навай. Сангои дизайнерӣ. Дар болои гилош сангоро қати дизайнерӣ кардаги шидагай. Нархошон 185 сомон. Иниш боз санги дизайнеришон доштади. Ивош 170 сомон. Як либос. Ин нархи донаш. Ана инҷо бошад дӯстон мегузорем ба қисми дигар, ба қисми папленои аднатонӣ, яъне якранг. Инҷо ман тавонистам якчанд намудашро ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. Папленҳое ки шумо дар навор дида истодаед, папленҳои якранг буда сифаташон дуюнг мебошанд ва баъзе дар инҷо сифатҳои силенгӣ ва ламираш паплен ҳам ба назар мерасад. Аслан ламираш паплене мебошад ки нисбати дигар сифатҳо яркитар аст, яъне рӯшантар. Бинед ки дар баъзе аз инҳо бо ҳар гуна турҳо дар лаби доманашон дизайнерӣ карда шудаанд. Ва баъзеашон бошад бо худи анами сангчаҳо дар болои анами материалҳо гул бароварда шудагӣ аст, ки ин ҳам бисёр ҳам устукорона мебошад. Нархи як либос папленҳои аднатонӣ аз тарафи соҳибкорон дар як либос аз 130 сомон то 200 сомон нархгузорӣ шудааст. ин вобаста аз тарзи пур кардани сангаш мебошад. Агар ҳар чӣ қадар сангаш ҷавстар бошад, ҳамон қадар нархаш гаронтар мешавад ва агар сангаш дуртар бошад, ҳамон қадар нархаш арзонтар мешавад. дӯстон, касоне ки аз ин папленҳо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, боз як бори дигар хотиррасон карда мегӯям ки суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, Аптовир 1.
ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос барояд. Суҳбати телефонӣ аз тарафи соҳибкор озод буда, доставка бошад дар шаҳри Душанбе ройгон аст. дар охири ин навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ.